Ина фарзандоро бинем, бардони азиз, чӣ қадр шӯробозӣ дорад. Ассалому алайкум, ҳавотони азиз. Имрӯзанги навори мо бассейнҳо мешавад. Сезони бассейнҳо омадагия. Шумо метавонед, ки бассейнҳоро пур карда фарзандотон дар хона бемалол обозӣ карда метавонад. Ака ариқи калон рафта обозӣ намекунад, беташвиш дар хонатон обозӣ карда бемалол обозӣ карда мегирад. Дар ин ҷо ай 5 моҳа то 50 солара бассейнмон ҳастанд, калон калон размеримон. Дар ин ҷо тамошо кунед, азиз, бисёр бисёр калон калон бассейнҳо, майдашон ҳамашон ҳастанд. Мардум азиз, як нархоша гап зада мерем. Мардум азиз, нархоша гап зада мерем. Ин бассейнмон размераш 2,44 ба 76 баландиш мешавад. Бемалол мақсад синфҳои 7, 8 бемалол обозӣ карда метавонад. Мақсад хеле гулакон бошад, обозӣ карда метавонад. Нархи ино 600 сомон, тамоми ноҳияҳои тамоми минтақаҳои Тоҷикистон доставка ҳастанд. Дар кор бошад, адена насос ҳастанд, насосаш ина дам карда метавонад. Ин бассейни калонмон ба ин саршавиш дам мешавад, мондагиш об қати пур шуда рафтан мегирад. Хулас нархаш 600 сомон, тамоми минтақаи Тоҷикистон доставка дорем. Дар ин ҷо бо бассейнҳои дам мекардагӣ полниш дам мешавад. Хоб, размери ин бошад, бардони азиз, 2,10 ба 1,40 мешавад, баландиш 65 мешавад, нархаш 400 сомон, тамоми минтақаи Тоҷикистон инам доставка дорад. Агар насос дар кор бошад, насосаш ина дамкунӣ бошад, нархаш аденне 60 сомон мешавад насосаш. Агар дар кор бошад, харидор кунед, дар кор набошад, бемалол 400 сомон ба бемалол худаша харидорӣ кунед. Бо дар ин ҷо бо майдатар размерш ҳам ҳастанд, мардони азиз. Размер ино 1,80 ба 1,30 мешавад. Марҳамат, бемалол харидорӣ кунед мешавад. Ина нархаш ана 340 сомон, тамоми минтақаи Тоҷикистон инам доставка равон карда метавонем. Размери ино бошад 1,20 ба 1,5 мешавад, мардони азиз. Нархаш 290 сомон, бемалол тамоми минтақаи Тоҷикистон инам равон карда метавонем. Инаш бо оинда бо майдатарш ҳаст, мардони азиз. 1,5 ба 1 мешавад, 270 сомон ин ахиронгиш. Марҳамат, бо оинда калонтарош ҳам ҳастанд, хеле бараштам стойкадор, алюминдор ҳама намудошон ҳастанд. Рақамҳошон дар рӯи экран ҳастанд, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Акнун фарзандо дар хонатон бемалол обозӣ карда мегиранд, беташвиш ариқ рафта обозӣ намекунанд. Мақсад об пур карда дар ҳавлитон пеши назорати худатон обозӣ карда мегирад. Агар видеомон маъқул шуда бошад, як лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Сезони бассейнҳо омаданд, тамоми минтақаи Тоҷикистон равон мекунем. Агар касе бо дар кор бошад, видеоро паҳн кунем, бисёр бардормон бинанд. Агар видеомон боз як бор дига маъқул шуда бошад, лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Ин бассейнчамон бошад, бардони азиз, вақте ки фарзандотон 5 моҳа, 6 моҳа то 1 солара бошад, мақсад ин ҷои тағора бад бемалол монда обозӣ карда мегиред. Инаш нархаш 80 сомон, бардони азиз. Мақсад ина фарзандоро тамошо кунед, чӣ хел дар хона бемалол обозӣ кардаистанд. Акнун ҳозир ин камтар уклон шудагӣ, камтар каҷала истодад. Агар ҷои ягон риждӣ бамонед, ин бо оинда баландтар мешавад, баландиш 76 мешавад, бардони азиз. Ин об бинед, тамошо кунед, чӣ хел хуш обоз кардаистанд. Мақсад бемалол касе ба дар кор бошад, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Манзил бо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Калхозобод мешавад. Тамоми минтақаи Тоҷикистон ба шумо равон карда метавонем. Ина фарзандоро бинем, мардони азиз, чӣ қадр шӯробозӣ дорад.